салому алайкум бародарони ғариб. ирӯз мо даъват кардем Саймиддин Навадияка ба барномаи худамон. салому алайкум Саймиддин. алайкум ассалом. ташаккур барои даъвататон. боз ҳам як бори дигар хуш омадед Саймиддин ба барномаи мо. хозем як-ду савол пешбар кунем. марҳамат. Саймиддин Навадияк, ба чӣ хотир Саймиддин Навадияк мегӯянд шуморо? хош, Саймиддин Навадияк соли таваллуд на бародар, барои ҳамун хотир Саймиддин Навадияк мегӯянд. Баъд дуюмаш ки дар канали ютубам никнамай, барои ҳамун хотир Саймиддин Навадияк мегӯянд бародар. ҳамин завқи шумо барои кинобурорӣ, барои приколбурорӣ аз куҷо пайдо шуд? дар федератсияи Россия будем, дар шаҳри Самара. ҳамҷа кор мекунем, рости гап тамошо мекунем, ҳамин ютуба тамошо мекунем, дар бекориму. Баъд медидем мардума чӣ хел чӣ мекунанд. ман дигар гуфтам як канал бӣ мекунам. ҳамун Самара як канал бикунем. 29/2020 буд карочи. ҳамун Самара мо бикардем. Дигар баъд ҳамунҷа савдо мекунем исӯсид. як-дута видео партам, баъд ҳамунҷа пранк мекунем исӯсид. рости гап дигар ҳамҷа завқ кунем. Тоҷикистони мем худора шукр дар ватани худмани кино, пранк, баъд бачаҳо аю ғариб мақсад мошинбозорро бира сиёнга тахтаву шифра дигар мо неш гуфта натунистем. ва ҳамун хулоса дигар беҳтарин. хоб ма пеш бурдастем. худора шукр хай шидаист аст. дигар ягон чӣ накардем. барои ҳамун хотир бародар. пешравии кору чӣ хела? пешравӣ худора шукр мешавад. на вақт ҳазор парписчигир худора шукр мегӯм ки парписчигон хати раҳматшон мегӯм. бачаҳои ғариб саломат боше, дастгирӣ кайсан. барои ҳамун хотир мо дастгирӣ бо пешравии моа бародар. иншоаллоҳ ки бо ҳамин кинора пеш мебарем, агар дар мухлисот мақбул бошад. беҳтарин, хеле хуб. пас птичко кадомед ки ягон савол дошта бошед, ягон дар комментария бинависед, подписатсия кунед. иншоаллоҳ ки ҷавоби шуморо бо мегардонем. вақте ки ҳамин филмҳоро баровардаи сай ба чӣ ба наворшо мегирӣ? бародар ва телефони Samsung A5 қати ба навор мегирем. хай камера ҳозираша надорем, рости гап. ҳамин кор бори хона истифода мекунем, вақт меоем мерем хайка ва телефон мегирем. камера нест пока. беҳтарин, хеле хуб. ба телефон ки хай камера карде, хеле филмҳо, пранкҳо, киноҳои хуб баровардед. беҳтарин камера мешид, бо хеле хубтару беҳтар мешид. раҳмат бародар. дар оянда нақша дорем ки камера гирем. мо рани ҳамин парписчиҳо агар дастгирӣ кунанд, мо пешравии мо бисёр мешавад. сами гилани парписчиҳо айҷа чанде дастгирӣ кардан, мо пешравӣ мекунем. пранкани мебурорем. ин киноро оли якум шай қисми ягай дар мақсад оянда то 25 серияи 25 серия оли 24 тегашай мо уже нақша ҳамаш тиёрай. просто хай ва телефонай рости гап ҳамин телефон қати сиёнга кайсем. ҳай иншоаллоҳ ки камера мегирем, осуста мехезем. ҳамин подписчико 20 шавам бо хуб мешавад. худованд барори кор шуптия аввалу хуват шуптия. иншоаллоҳ ния дорем бародар. дар нақша ҳаста камерани мегирем. иншоаллоҳ ҳамаша қоидавид мекунем оли ва телефона рости гап хай ҳаракат дорем. хеле хуб. дар интернет мо тамошо кардем каналҳои хута. мошинбозорро камера кардай, молбозорро камера кардай, продуктҳоро камера кардай. ба чӣ хотир ҳамёро камера кардай? хош, ба ӯ хотир ки подписчико аки ҳамун чизе бинависа комментарий мақсад як хоҳиши ҳамун бародароя дигар мо неш гуфта наметунем. барои ҳамун хотир хай молбозорани камера канем, мошинбозора, баъд нарх навои продуктора мегӯям бачаҳои ғариб. мо не гуфта наметунем рости гап. ин канали мо барои ҳамун Саймиддин Навадияк шид. 91 мақсадаш ки ҳамин чизея дар ҳамун канал май. а ягон одами дигар нест. ҳамаша худам ва телефон сиёнка мекунам. гиҷое мегӯям қимсанги душанбе гиҷое бигӯям рафтам сиёнка кайсам барои подписчикои худам ки мухлисо бо мақсад зиёдтар шаванд. барои ҳамин хотир
мо аму курор кайсем филмани брувайсем инад пранкани кайсем каналда бисёр одамон менайса ки барои чие мақсадита мо барои хотир кем бародар дар оянда чӣ нақшаҳо дорем? дар оянда рости гап ами мухлисо амуро нигоҳ дорем да ами чанде пешравӣ кунанд бо хеле хуб мешавад се ки талаб кунад шумо ҳаракат мекунед ки дархости аморо амалӣ ана мехе бародар барои мо хотир нешу гуфта наметунем айна мерем нақ навои шифр тахтай ҳама чизе ки ҳаст дар канал мо пафтайсем барои мо бародаро ҳамиқа хоҳиш кардам хоҳишро иҷро кайсем иншоаллоҳ дар оянда ҳамин ният дорем ки як камера компютер ҳама чиза бигирем пранкани бибурем клипҳоро бисёртар кунем киноа бибурем дар видеои биган ҳамун корора мо бояд бикунем бародар неш гуфта намешавад иншоаллоҳ ҳаракат дорем хурсандем ки на подписчикорани ҳазор гузашт подписчикор дастгирӣ кардаесан? бале мекунам 100% дастгирӣ кардаасан аму дастгирӣ амуай пешраи мо шудааст бародар мура ҳаракат дорем иншоаллоҳ ки чизои нағз бибурем имрӯз насибка бошад рафтем ҳоҷи шариф ҳай ядиташ навист ки нах навои тахта шифра ба навор гирифтагием соати 9 мепартоем иншоаллоҳ ами имрӯз 10/02/2021 хеле хуб мо видеои амиқта тамошо кардем бародар хеле хандоварӣ буд ҳоз як каме ҳам бошад шумо хоҳиш дорем ки метавонӣ ки як порча ҳам бошад бахандорнем девор набошад парар мебинем хеле хандаи хуб буд беҳтарин дар ҷош рест ки моро хандоронӣ барои подписчикои худ ягон чизи гуфтанӣ ҳасте барои ба охир мерасем бале гуфтанем ки як борига салому алайкум бародаро ва подписчикои иншоаллоҳ дар оянда ният дорем шумо дастгирӣ кунед пешравии ма лайка бародаро бизане подписаса кунед видеоро поделиса кунед иншоаллоҳ ки пранк кино тенҷ мебурорам худам тамом дига чӣ гуфтанем ямиқа мегӯм ки барори кошуптия аввал тани саат худованд дастгирӣ кунанд иншоаллоҳ дар оянда ҳама чи ҳастак мекунем худо хоҳад ина 1000 ташид 1000 гап зан 2000 кунад бо беҳтарин бад мешавад ита бизане аиша азарбайҷониро бигиред подписаться кунед лайкамунам бугӯ видеоро тамошо кунанд дига иншоаллоҳ ки як киноя бовар кунед дар душанбе мешавад нақша кашидагӣ тайёр аст дар пойтахти ҷумҳурии ватани худам бале иншоаллоҳ ки тенҷ мешавад ҳа хеле пешравӣ дар ватани худман ина омадам ай москва рости гап дидам ҳама навигариё пешравӣ зуд шудага бале ҳама ҷо одӣ шудага иншоаллоҳ ки метунем дар нои ватани худмо уже мақсад кору фаъолият ҳама чия бикунем дига метунем ки нарем ҳамун дигар федератсия россия нарем ба шаҳри ғарибӣ нарем бале бале ватани ма ҳамиҷа худоро шукр мегӯем ки ҳама одӣ ҳама тенҷӣ ҳама 100% иншоаллоҳ хуб шудааст бародарои азиз боқӣ дар амони аллоҳ бошед худованд нигаҳдорту бошад зинда бошед